Наврӯз моҳ ҳастам. Ин навбат дар ноҳияи Фархор қарор дорем. Дар байни мардум назарсанҷӣ гузарондем ва инак мебинем ки посухи роҳгузарон то кадом андоза бо маълумоти мутахассиси силшинос мувофиқат мекунад. Савол чунин буд: аломат ва нишонаҳои бемории сил кадомҳоянд? ҳам сулфай, таб, бегоҳӣ мисол таб меша арақкунӣ, нишонаҳошам хеле. Сафи шише ба фикрам ханакӣ висиёҳай. Нафасш мегирад, мағзаш мегирезад, мебинад саломатчӣ айдас метавад. Кофа мезанад, баъд айданашам хеле чӯқ, кофа мезанад, баъд бисёр вақт ҷигар ки вайрон шуд, хавф айдан сар мекунад. ҳамин чизо пайдо мешаванд. ҳамин маълуме ки ҳамин касал, ҳамин одам ҳамин хеле касалай. ҳаминро сари вақт тавба канда кора, ё ки доруҳои муайян барои ҳамин оид ба ҳамин касал ҳастай, бояд ҳам доруро сари вақт харида хӯрданда кора. Таб мекунӣ, баъд балғам меояд, хафа мезанӣ. Чанд роҳ дорад. Вақти овозӣ мекунӣ, беринда мебурӣ, ханакида попшиётаранд, либосҳои тарқатӣ. ҳамун касали силда аҳамият наметиҳад, ҳамин чиза касал мешавад. Балғам пайдо шудан дар организм, хуфаи бемаврид задан. خیلی تنش هر خیلی میشه آخه مقصد هر چیز تنش نمیبروه. خفه میزند، دست میکند، همخال وای بلغم میپرتوید. نشانه‌های اساسی بیماری سیل این سلفه درازمدت، یعنی که زیاده از 2 هفته، بلندشوی حرارت بدن خصوصا بگاهی روزی، عرق‌کنی شبانه روزی، کم اشتیاقی، کمشوی وزن بدن، خراب شوی و این چنین در حالتهای دیر مراجعت کردن درد قفس سینه و حتی خون توفکنی، خون پرتویی نیز مشاهده می شود.